Акӯ имрӯз агар ман гӯям ай бай барои мусалмон ки надонад ки паямбармон чанд фарзанд дорад. вале имрӯз дидем ки тамоми гӯштингирҳоро медонанд, тамоми боксёрҳоро медонем, тамоми ҷанговарҳои мисол ҳамун ммм ҳаст ё UFC ҳаст ё мақсад кадомиш набошад медонем. футболистҳоро чандин командаҳое ки дар Англия ҳаст, дар Франсия ҳаст, мисол дар Италия ҳаст, ҳатто номаҳои ҳамун гӯем футболисту номаҳои командаро медонем. яъне бисёре аз чизҳоеро мо шумо имрӯз ҳифз кардем. майлаш бигзор маълумот барои касе зиёда бошад, ман муқобил нестам. касе донад хуб, то намедонӣ ки паямбармон чанд фарзанд дошт, паямбармон чанд сол умр дид, намедонад. ҳамин аст. дигар нафар савол додааст: бародари азиз домло, паямбармон чанд фарзанд доштанд? хоҳаро, модарои азиз, ман аз ҳамаи шумо ҳамчи як фарзанди шумо, ҳамчи як бародари шумо хоҳиш мекунам, шумо ҳаракат кунед ки ҳаёти паямбара аз рӯи китобҳо хонед. шумо хоҳед ки агар паямбара бо тариқи лозиму дар кор шиносен, аз таваллудуш то вафотуш бояд ки шумо китоб хонед. вақте шумо мехонед ҳаёти ӯра, баъд дар ҷону ҷигари шумо ин паямбари нозанин ҷой мегирад. акӯ имрӯз агар ман гӯям ай бай барои мусалмон ки надонад ки паямбармон чанд фарзанд дорад. вале имрӯз дидем ки тамоми гӯштингирҳоро медонанд, тамоми боксёрҳоро медонем, тамоми ҷанговарҳои мисол ҳамун ммм ҳаст ё UFC ҳаст ё мақсад кадомиш набошад медонем. футболистҳоро чандин командаҳое ки дар Англия ҳаст, дар Франсия ҳаст, мисол дар Италия ҳаст, ҳатто номаҳои ҳамун гӯем футболисту номаҳои командаро медонем. яъне бисёре аз чизҳоеро мо шумо имрӯз ҳифз кардем. майлаш бигзор маълумот барои касе зиёда бошад, ман муқобил нестам. касе донад хуб ба ҷаҳони имрӯза ошно будан, шинос будан наст. ин мақсад бигзор одами мусалмон аз ҳама ҷиҳат огаҳӣ дошта бошад. як кас мара савол кард ки домло ҳамин китобҳоеро ки бигем аз дастхатҳои Ленин ҳаст, мо бихонем. бача бисёр бачаи басавод буд. ман гуфтам бихон, бигзор бидонад, дар гирди ҳамун Ленин ҳам донад ки аст Ленин, дар гирди Сталин ҳам бигзор донад, дар гирди Маркс Энгелис ҳам бигзор бидонад. ин донистан, ин маълумот доштан, ин бисёр бародарои азиз хеле ва хеле мақсад барои мо шумо муфид ай, бениҳояти мениҳоят хуб ай. барои чӣ донишмандон мегӯянд ба доноён даме арзад ҷаҳоне, наярзад сад сари нодон ба ноне. ба одами доно як лаҳза нишастан арзиши дунёро дорад, лекин ба одами нодона мегӯяд садташа ҷамъ кун, арзиши як нони як сомонаро надорад. вале бисёр аз маҳфилҳое ки мо мерем, аз ҳамаи ҳамин одамо мепурсанд, мақсад ҳамин Маркс кӣ буд, ҳамин Энгелис кӣ буд. бинед, аз бисёр ин чизҳо мепурсанд. агар мо донему, имрӯз бачаҳои мо ку дар мактабҳои бисёр хондистанд, аз инҳо вақте суол мо кунанд ҷавоб гӯем, медонем ки мо якбора дар онҳо бо яъне муҳаббати дину имона ҳатто ҷо мекунем ки бин мегӯяд домро бо зами он ки оята медонад, ҳадиса медонад, мақсад қиссаи саҳобаро медонад, бо ба ҷаҳони имрӯза ҳам ошно маълумот дорад. аз ин лиҳоз бародари моро савол кардааст ки ана паямбар чанд фарзанд дорад. ман дар як сартарошхона будум, баъд як бачаак омад барам шиш навбат да будем. баъд бачаака манам хел аҳволпурсӣ кардам, ҷои хонданашам пурсидам. баъд гуфтам ки ҳамин
انا چند الیمنت های خیمیایی هست؟ در حال جواب گفتن. گفتم همین مندلیو خودش ملتش چیه؟ در حال جواب گفت. بعد از آن از این دادرمون پرسیدم که اسحاق نیوتن گفتگی ما خوانده بودیم، همین نیوتن ملتش چیه؟ وای هم جواب داد. بچه دانشمند بوده. بعد گفتم یک سوال دیگر میتونم، همین پیامبرمون چند فرزند داشت؟ که دیگر جواب دادن نتونست. من گفتم دادر عزیز، من در این علمی که تو گرفتی من طرفدارم. من هم همین آدمای همین دانشمند و میخواندگی را احترام میکنم، دوست میدارم. لیکن بین تو نمیدانی که پیامبرمون چند فرزند داشت. پیامبرمون چند سال عمر دید؟ نمیداند. یعنی گویم مهم است، ضرور است برای آدم مسلمان که یک پیغمبری که شفاعت کننده ما هست، پشتیبان ما هست، برای ما همیشه آب دیده میکرد، حتی دم آخرش ده با امتی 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 گفته جان به حق تسلیم کرد. ما امروز ندانیم که پیامبرمان چند سال حیات دید، پیامبرمان چگونه حیات گذرانید و چند فرزند دارد. پیامبرمان برادران عزیز 7 فرزند داشت. بچه‌کاش انا قاسم بودن، طاهر بودن، ابراهیم بودن. 3 تا بچه داشتن، 4 دختر داشتن. همگی 7 فرزند بود. دخترکاش فاطمه بود، رقیه بود، زینب بود، کلثوم بود. همین 6 فرزند همش از حضرت خدیجه بود. 1 فرزندشون ابراهیم از ماریه قبطیه بودن. پیامبرمون برادران عزیز 7 فرزند داشت. بچه‌کاش انا قاسم بودن، طاهر بودن، ابراهیم بودن. 3 تا بچه داشتن، 4 دختر داشتن. همگی 7 فرزند بود. دخترکاش فاطمه بود، رقیه بود، زینب بود، کلثوم بود. همین 6 فرزند همش از حضرت خدیجه بود. 1 فرزندشون ابراهیم از ماریه قبطیه بودن.